ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи баракот. ҳамватанони азиз, умедворам хуб ва саломат ҳастон. имрӯза мавзӯъ дар бораи Бадахшон ва дар бораи модаре ки бо фарзандонаш куштанд, боз дар бораи Непал ҳозир суҳбат карда иншоаллоҳ барои мардуми сарбаланди тоҷик мерасонем ки мо бояд дар оянда чӣ кор кунем. ҳамватанони азиз, хитоби ман ба шумо: амният имрӯз меравад дар Бадахшон 400 саргову бузу гӯсфанди мардуми мазлуми Бадахшонро медузданду бурда, яъне кушта мехӯранду истифода баранд. ин як шармандагӣ аст. ба пеши Раҳмонов 35 сол ба пешаш анамин аст. нахо амният бояд мардумашро ҳифз кунад, бояд мардумро назорат кунад, равад нахо гову молу ҳоли ҳамватани худашро дузад. ба ҳамин хотир ман ин тӯдаи авбоши ҳаромзодаро ғамният ном гузоштам. инҳо ғамниятӣ ҳастанд. бояд инҳо худошонро ба дор овезанд ки субҳаналлоҳ, нахо рави бисёри мардуми Бадахшон бечораҳо яъне давлатманд нестанд, серпул нестанд, онҳо оддӣ зиндагӣ мекунанд. нахо рави молу ҳоли ҳамватани худатро дуздӣ. ин 100% фармони Раҳмон фи лаънат кардаи Аллоҳ аст. мардуми Бадахшонро саркӯб кард, қатл кард 25 нафар ҷавоноя. акнун мехоҳад ки фармон диҳад молу ҳоли онҳоро дузданд. мехоҳад ки бадахшониҳоро ба дарға кунад ин лаънат кардаи Аллоҳ. мехоҳад ки ин миллат ҳамаш аз ватан беватан шаванд. вале иншоаллоҳу раҳмон рӯзи Непалро интизор бош. лаънат кардаи Аллоҳ, хоини миллати тоҷик, ту душмани миллати тоҷик ҳастӣ. ту агар як зарра нангу номус медоштӣ, ин миллат ба ҳамин рӯзо гирифтор мешуд. модара бо 3 фарзандаш қатл карданд. ту мехоҳӣ ки мардуми тоҷикро тарсонӣ. ту мехоҳӣ ки пеши роҳи хезишро гирӣ. ҳаргиз ва валлоҳи биллоҳи таллоҳи қасам, мардум агар хезад пеши роҳи он мардумро ҳаргиз ва ҳаргиз гирифтан наметавонӣ. яроқ ба дасташро кӯз мемонем, яроқашро дар кунаш зада аз даҳонаш кашида мегирем. таҷовузгарашро кӯз мемонем, дасти белро дар кунаш зада аз даҳонаш кашида мегирем. хоҳиши ман ҳамин ки аз миллати шарифи тоҷик, аз ин тӯдаи авбоши ҳаромзода натарсетон. субҳаналлоҳ, ҳамин тарси мо буд ки мо дарбадар, хок ба сар, аз ватан беватан, ба дидори аҳлу байтамон маҳрум шудем. мо бояд натарсем. мо бояд ҷои корро дар Тоҷикистон пайдо кунем. бояд дар назди падару модару зану фарзандои зинда сағира мо ҷои кор пайдо кунем. дигар ғуломию дарбадарию хокбасариро мо қатъиян боз дорем. ҳамватанони азиз, ин модари бечораи бо 3 фарзандаш ба қатл мерасонад. акнун ин мардумро тарсондани аст. ин мардум дигар аз ту пирхук наметарсанд. ин мардум ҳатман рӯзу соати туро якбара кардан наздик омадагӣ аст. ба амри Аллоҳ, Аллоҳ чизе ки хоҳад, ҳаргиз ва ҳаргиз ту модар ба хато пеши вай кори Аллоҳро гирифтан наметавонӣ. мутмаин бош. иншоаллоҳ ин рӯзо наздик аст. мардуми сарбаланди тоҷик, рӯзе ки мо умед дорем ки як минтақа ба мардум мехезанд, бояд ҳамакаса барпо хезем. бояд ин тӯдаи авбошро мо боздошт кунем. кадом қабристоне ино фирор кунанд, бояд мо иноро баргардонда оварда паси панҷара кунем. ин рӯзо хело наздик аст. инҳо ку дар кулли ҷаҳон моро шарманда карданд. имрӯз мераванд говдуздӣ мекунанд. инҳо тухмдуз буданд, имрӯз говдузду буздузду гӯсфандуз шуданд. ин хоинои нодидаи нохӯрдаи гадозода. ба ҳамин хотир аз ҳаматон хоҳиш мекунам, мардуми тоҷик, аз инҳо натарсетон. мо бояд пирӯз шавем. мо бояд инҳоро сарнагун созем. ҳамватанони азиз, баъд мо зиндагиамо беҳ мешавад. то эмомали шайтон кафан нашавад,
тоҷикистон валлоҳи биллоҳи таллоҳи ватан нашавад. мо бояд аз инҳо раҳо кунем сарзаминаморо. баъд мо иншоаллоҳ раҳмон зиндагӣ мекунему, баъд мо сарамо баланд мешавад. бояд мо рӯзу соат ки омад гирди ҳамоҳиба тамоми мардум хестан, ҳамакаса бояд ҳамдигарро дастгирӣ кунем. ҷои тарс дигар тамом. мо иншоаллоҳ раҳмон касе ки шаҳид шуд, вай дар назди Аллоҳи меҳрубон сарбаланд аст. касе тарсу ҳаст, вай бо ҳамин тарсу ҳарос мурда меравад. фардо шарманда ва радди маърака дар назди парвардигори хеш аст. бояд мо натарсем, бояд мо акнун иншоаллоҳ раҳмон сар бардорем. сарзамини тоҷикистонро аз таги дасти ин тӯдаи авбошихоин раҳо кунем, сарбаландона зиндагӣ кунем. ассалом.